салом алейкум ҳамдиёрони азиз. бо шумо гурӯҳи ангур ва боғ аст. имрӯз 8 апрели соли 2022 ва ман мехоҳам дар мисоли ана ҳамин ангур, ин боғи худам аст. саҳар наворҳоро аз бохтарда гирифта гирифтем, ҳозир боғи худам ноҳияи варзоб омадам ва ман ҳозир ба шумо нишон медиҳам ҳамин вақти якум хомто кардан, яъне ки тоқӣ кардани ангурро. ман ҳаминҷа мебинед чӣ қадар ранги ҷангал шудагааст. мана бинед чӣ қадар бисёр аст. мо бояд инро кам кунем ва дар ҳар як ваҷаб дониста монед, ҳар як ваҷаб 20 сантиметр бояд як ангур, як чашмак қоида, дар 20 сантиметр як чашмак, як навда, як ангур. шурӯъ мекунем аз ҳамин тараф. бинед новабаста аз он ки ангур бисёр баста аст, мана бинед ҳамаш бастагиаш дута бастагиаст. мо ҳамира нимашро нест мекунем. бинед аз аввал майдаашро мегирем. дидед, ман ҳамин майдакао ба ҳеҷ қадар кор нест. поён рафтагааст мегирем. ман ин якта ҳаст, бо як дига майдача аст. ин ҳарчанд ки ангур дорад, лекин мо инро мегирем. дар кор нест. мана қисми поён рафтагаашро мегирем. фикр кунед ки ҳамин дар чойлоб аст. дар чойлоботон ҳамихе кунед. мана ҳамаш ангур дорад. бинед ҳамаш ангур дорад, лекин мо бояд дилсӯзӣ накунем ки ин ангур дораду мо бояд наканем. мана инҷа биед якта дута сета. мана ман баргоашро гирифта ба шумо нишон диҳам. аз як чашмак дута буромадагааст. дидед, ани ғавси калонашро мемонем, ба қувваташро майдашро меканем, мепартоем, меравем давомашро. мана ҳамихел дута буромадагӣ якташро кандем. қисми поён ба мана майда чойда мусор буромадагӣ, безе буромадагӣ ҳамашро меканем. мана қисми поёнӣ инҷа бам дута якташро меканем. дута якташро мегирем. мана ҳамихел гирифтам ман ва ҳамин хел мана ҳамдиёрони азиз, дидед, ман ҳаминҷа ҳозир ҳисоб мекунам чанд дона гирифтам. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23. дар масофаи ман ҳамин 1 метр ман 23 навдоро канда партофтам ва тунук кардам ва мин баъд оянда инҳоро худо хоҳад ман боз дар ду тараф тақсим мекунам ва ниҳоли шамолраси хушрӯй мегирам. навдаҳои хушрӯ вақте ки мебандам ҳарфи в англисӣ борин тақсим мекунам. алам хел шумо ҳам бояд хомто кунед, бояд тунук кунед ангуратонро. ман инҷа давом метиҳам. ман мана дидед, инҷоро ҳам ман тунук кардам. мана аз ҳамин як ду ваҷаб 8 дона вай гирифтам, 90 канда партофтам. ана ҳамин тунук шуд. шумо ҳам чойлобҳоятонро тунук кунед ки ҷангал шавад, вай касалхона мешавад, маркази касалӣ мешавад. ин боғро ман ҳафтаи дига дору мезанам ва шумо нишон медиҳам ки чӣ хел кадом доруро мезанам. боз такрора нишон медиҳам, наворро пахш мекунам. бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед, подписатсия кунед, лайк монед ва поделитсия кунед ки ёр рафиқои шумо бинанд ки чӣ кор кардан дар кор. дар паноҳи худо бошед. соғ саломат монед.